ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои канали ютуби хонатеҷа, мардуми дурай ватан, нафарои хонахар, заминхар, квартирахар, ҳама каса хубен тинҷан. Имрӯз 9 апрели соли 2025 шумо дар канали хонатеҷаен. наворои хонатеҷа баъри шумо навор карда мешавад. то охир тамошо кунед. барои реклама рақамҳоро мегузорем. хона, замин, мошин чизе боша роӣ кунед. наворҳои бадина дар ютуб, дар тикток, инстаграм рекламагузорӣ мекунем, дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавем. бачаҳо азиз, ирӯза наворда хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ҳастанд ки баъри шумо навораш мекунем. то охир тамошо кунед. ҳар як хонае ки навор мекунем, дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои азиз, адресҳоро бо диққат гӯш кунед ки хонатеҷа чӣ мегӯяд. дӯстони азиз, фақат бо диққат гӯш кунед. хушрӯ карда мефаҳмонем кадом хона чӣ хел, дар куҷо, чанд сумай, ҳамаша мегем. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ музамон. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки коробка дар ноҳияи Фархор, хонаи назди ҳавлигӣ, сохтмони мақсад безремонт, ноҳияи Фархор, ҷамоати Зафар, деҳаи Каракчӣ. 3 дар хона 7 сотих замин дорад. хона ҳамин ҳолат, калиддор дорад, веранд дорад, баня, подвал, кладовка, аловхона, хобу оғил, свет дорад. хонара 2024 сол сохтанд. бо хишти пухта сохта шудагӣ. обши 12.5 ба 8. наздикиш мактаб, масҷид, балниса, аптека ҳастай. касе мехара, маълумоти бештарша бигирен. ҷамоат, хулас ҳамаш ҳастай. нарх 300,000 сомонӣ. маълумоти пурра дар ватсап дастӣ метавонен занг занен. 300,000 сум, ҷамоати Зафар, Фархор, деҳаи Каракчӣ. мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ мурзамон. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, обсвет дорад. нархи арзон, 4 хона 8 сотих замин, ҳамин ҳолат кардагӣ, 4 дар хона. хоб 3 та ремонтдор ва 1 тош беремонт будааст. обсвет дорад. маълумоти пурраша аз соҳибул мегирен. мактабаш 100 метр дур мегаҳад. бунгоҳи тиббӣ пеши хонада, шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарорат, деҳаи Уртабуз, Ганҷрез. нарх 260,000 сомонӣ. муомила дорад. ҳуҷҷатҳо боша агар 100% кардагӣ. касе мехара, марамат аз номи канали мо Савдо ТВ или Хонатеҷа занг занед. хонаҳои роӣ мекунем, дар ду канал рекламагузорӣ мекунем. ютуб, тикток, инстаграм рекламагузорӣ карда ҳамин ҳаракат мекунем, дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта бутем. бачаҳо азиз, 260,000 сомонӣ мегаҳад. 4 хонаҳай 8 сотих замин, шланги об дар ҳавлӣ. марамат маълумоти пурраша аз соҳибмулк худотон бигирем. бародар азиз, мегзарем ба сеюмин эълони ирӯзамон. опел астраҷӣ роӣ кардан ки дар шаҳри бохтарай, солаш 2000 сол, нарх 65,000 сомонӣ. мотораш 1.616 экатик, газ плюс бензин. рақамҳои дастӣ ватсап мегзорем, занг занед. ягон камбудӣ надорад. харидор бошӣ биёй пеш бин. ба заминам ба хонаам алиш мешавад. болои сум метем. мехаридагиҳо, алиш мекардагиҳо устоша биёра бина мега. ҳама ҷоша мақсад проверкада тайёрай. 65,000 сомонӣ. таксӣ гаштагӣ нестай вабше. сабаби фурӯхтан ягон замин ё хона қати алишӣ боша хубтарай. мода мақсад дар корай. болои сум метем. маълумоти пурраша дӯстон занг бизанен, ҳамроҳи соҳибмулк чахчах кунен. 65,000 сомонӣ мега. боз муомила дорад иншоалло. мегзарем ба чорумин эълони ирӯзамон. квартираи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар ноҳияи Шаҳри Нав, 4 этаж, 4 этажа, духонагаи 48 квадрат метра бо нархи дастрас срочно савдо мешавад. байни Ҳисор ва Регар мегаҳад. ноҳияи Шаҳри Нав, райони Шаҳри Нав наздика. хулас
об светш пасяни ҳастай. хонаҳо аз хишти пухта бардоштагӣ, мактабаш 300 метр дуртаракай ва масҷид бошад наздикай. ҳуҷҷатҳо бошад 100%ай. ремонташ чӣ хеле ки дар видео дидесен ҳамин ҳолат 260 000 сомония бача. шумо дар 260 000 сом амира метавонед бихарен. подписчикои канали Саудо ТВ амиҷаин, лайкҳоро монен, лайк нестай, подписатсия систай. Неки наворои ҷолиб хонаҳои арзон мондестему, неки дастгирӣ беҳад камай бача азиз. агар хоҳем ки хонаҳои арзонтар аз зиёдтар навор кунем, ҳамин дастгирӣ боша, агар иншоалло пешравӣ мешава ҳама вақт. ду тарафа мега ку. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшии имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ астае ки секомната квартира дар сеюм этаж 66 метри квадратӣ, ноҳияи Рӯдакӣ, нарх 335 000 сомонӣ. вақте занг мезанем бигӯем ки аз канали Саудо ТВ гирифтем, бигӯ накара худаш хид мекунам. сехонага дар ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград, фабрика Ленинграда қарор дорад. бино даҳошиёна дар сеюм этаж қарор дорад, бо лифт муҷаҳҳаз гардонида. хона дар сеюм этаж, об свет доимӣ астай, канализатсия дорад, шаҳрӣ, дар наздикии бино масҷид, мактаб, садиқ қарор дорад. фавран савдо мешавад. хона ҳамин ҳолат далши касе мегира, худаш ремонт мекуна. ин ҳамин зданиада дӯстони азиз хона қарор дорад. 335 000 сомония бача. дар 335 000 сом шумо сехонага мехарен. шашумин хонаи фурӯшии имрӯзамон. замини фурӯшӣ будааст дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Карим Ислом, деҳаи Шуриболо. 6 сотиқ замин, обсвет дорад. нарх 85 000 сомонӣ. бовар кунед, ҳар як хонаҳои роӣ мекунанд мона. иншоалло ино савдо мешавад. аввалш худованд, баъд ба лайк, подписатсия ва дастгириҳои шумо дӯстони азиз. 85 000 да мефурӯшаш. Ваҳдат, ҷамоати Карим Ислом, деҳаи Шуриболо, 6 сотиқай. хоб гирдаш забори гирифтагӣ маҳкам бо семенблок документ дора. дарахт шинондагӣ ба доллар $7700. $7700 ба сумми тоҷикӣ 85 000 сомонӣ. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшии имрӯзамон. хонаи фурӯшӣ астае ки дар шаҳри Ваҳдат, Карасинкада қарор дорад. ду хонаи времянка, заминаш 3 сотиқа, нархаш 100 000 сомонӣ ҳай. документ дора, времянка кардагӣ, кришаш задагӣ, деволаш ба семенблок, аз зарун хишти пухта, хишти сурхқатӣ чиндагиай. замин ҳамаш стяжка кардагӣ. хона дар наздикии доми Ёқут Даҳазорум, лаби дарё. симҳои свет гузарондагӣ, мақсад монтаж. роҳи мошин дорад, мактаб наздик, масҷид ҳама наздикай. хулас касе мехара, 100 000 мегем, боз муомилаш мекунем. дар ватсапшон ҳозир занг бизанем, бо маълумоти пурраша дӯстони азиз аз соҳибмулк бигирем бародари азиз. хоб лайкҳоро монен, подписатсия кунен. аз куҷо то чанд сума хона дар кор нависонда монен дар аму комментария. наворҳои баъдина худо хоҳад аз рӯи комментариҳои шумо хонда наворе ки шумо дар маъқулай пешниҳодтон мекунем бародари азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшии имрӯзамон. ана боз хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Уртабуз, ду хона плюс 2 сотиқ замин, 110 000. абача чӣ гапай, арзона ҳамаш. хоб сеюм кӯча, хонаҳо мега 5/3, байн калидор, айберун ба семенблок кардагиай. айдарун боша, хишти пухтаишам. документ дора, ов свет да наздикишай, боз муомила дора. срочна забори гирдаш 80% маҳкам кардагӣ. 110 000 мегем. 2 сотиқа, духонагай. фавран фурӯшӣ бародари азиз.
мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшии имрӯзамон. ана боз хонаи фурӯшии арзон роӣ карданд, ки дар ноҳияи Файзобод дӯстон азиз. ноҳияи Файзобод деҳаи такназарӣ, 2 хона 6 сотиқ замин, нарх 150 000 сомонӣ. рақамҳои дастии ватсапша мегзорем, худотон бо занг зад маълумоти пурраша бигирен. ҳамом дар дарунаш об свет дора, проблема нестай. 4 сол пеш хонара сохтагиян, ки бо маълумоти пурраша занг занед 150 000 сомонӣ. маълумоти пурра мегирен. навор тамом шид. 9 дона эълон буд. дӯстон ҳаракат кунем, ҳамаша навортон бикунем. лайк, поделиться, подписаться. барои реклама ҳатман муроҷиат бикунен. зинда бошен, ки раҳмат ба ҳаматон. хонатиҷаро интихоб карден. зиндаву обод бошед модаразиз.